хабари беморшавии ошпази турк Бурак ҳаводорони тоҷикашро ғамгин сохта. аксарашон бовар надоранд ки суратҳое ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ давр мезанад ҳақиқат дорад. онро коркарди барномаҳои суратсозӣ меҳисобанд ва ба ин ҳақиқати талх бовар карда намехоҳанд. воқеан ҳам Бурак ҷавони чирадаст ва бо ҳунари пухтубазаш шӯҳрати ҷаҳонӣ пайдо кардааст. Бурак ошпази маъруфи турк бо нашри як аксаш дар саҳифаи инстаграмаш аз гирифторшавӣ ба беморие хабар додааст. дида мешавад ки Бурак болои бистари бемористон бо либосҳои хоси беморхонагӣ ва кати бемории бемористон нишастааст. бино ба маълумотҳо Бурак ба бемории саратони мағзи сар гирифтор шудааст. Бураки 27-сола ки дар тан либоси кабуди беморхона ва дар сараш кӯлоҳи ҷарроҳӣ дорад, зери аксаш бо забони англисӣ ва туркӣ чунин нигоштааст: танҳо як озмоиши хурди муҳаббат ин бузургтарин алоқа аст. ин хабар тамоми мухлисони Буракро дар ҷаҳон ҳамчунин дар Тоҷикистон нигарон кардааст ва ҳама даст бар дуо бардошта ба ӯ шифои комил мехоҳанд. Оздимир бо таомҳои муаллифии худ мавриди таваҷҷӯҳи ҷаҳониён қарор гирифтааст. наворҳои таомпазии ӯ дар тамоми шабакаҳои иҷтимоӣ давр мезанад ва ӯро яке аз ошпазҳои машҳури ҷаҳон мешиносанд. ба ғайр аз ин Бурак дар чандин кишварҳои ҷаҳон тарабхонаҳои худро сохтааст. чанд моҳ қабл низ дар маркази шаҳри Душанбе низ тарабхонаи овозадори Бурак кушода шуд. худи Бурак дар кушодашавии он иштирок дошта чанд муддат барои мизоҷони тоҷикаш хӯрок пухтааст. Бурак асосан дар Туркиё ва Дубай зиндагӣ мекунад, аммо дар саросари ҷаҳон садҳо ҳазорон пайравони худро дорад ки усулҳои пухтупази ӯро дӯст медоранд ва ба ӯ пайравӣ карда меомӯзанд. ҳоло танҳо дар саҳифаи инстаграмаш беш аз 34 миллион обуначӣ дорад. дар шаҳрҳо барои ӯ аз худованд шифои комил хостаанд ва мо низ барои Бураки ҷавон тамоми хушиҳои олам аз ҷумла саломатиро таманно мекунем. дуо мекунем ки худованд ҳарчи зудтар ба ин ҷавони ҳунарманд ва сарошпази турк шифои комилу оҷилашро аз даргоҳаш ҳадя намояд. худованд ҳамаи бандагонашро дар пушту паноҳаш нигаҳбон бошад ва ба ҳамагӣ саломатӣ ва умри дарозро хоҳонем.